Хуб, дуруд ҳамватанои азиз, бинандагони гиромӣ, мухлис ва мухолифони канали Ходими Халқ. Умедворам, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд ва хонаобод ҳам бошед. Албатта, бисёр сару садоҳо дар бораи оташ задани Қуръон ва баъзеҳо барои худша як гӯем ки чӣ бигем, бонус сохта истодааст. Як баъзеҳо бигем гап зада истода, рейтинг кор карда истода, баъзеҳо рейтинг кор карда истоданд. Албатта, ман яъне дар ин масъала бигем ки на барои рейтинг, на барои обрӯ кор кардан, на барои як чиз кор кардан. Танҳо бисёр дар коммент ва ғайра ҷойҳо мардум хостанд, ки фикри маро шунаванд ва албатта ки кадоми аз тарафи хубӣ ва кадоми дигар аз тарафи бадӣ мехоҳад, ки яъне фикру назари моро шунавад. Ба ҳар ҳол, албатта ки мо ҳам ҳамчун як фарзанди мусалмон дар як хонаи мусалмон таваллуд шидагӣ, гарчанд на он қадар бигем соблюдать мекунем, ки ба ҳар ҳол фикр назари худа дорем. Албатта ки дар ин бора бояд бигем, яъне фикру назар ҳоҷиву олиму шайхи бузургворҳо бояд фикру назари худошонро баён кунанд, яъне чӣ ҳаст. Ман мефаҳмам, фикри назари ман бештар хуш намеояд шумода, ман инро дуруст мефаҳмам, аммо мегӯям ку ҳақиқат ҳама вақт камтар талхтар мешавад. Бояд мо ҳақиқата қабул кунем. Ва замони пештар дар Франсия як сурата кашидан, гуфтанд, ки ин пайғамбар аст. Тамоми мардум хестанд аз Покистону Ҳиндистону Арабистону ҳама, то суратҳои Макрона монда, тапчика қатӣ зада. Хай, шояд ӯ дар менталитетшон хеле як чизи сахт бошад, не ки барои мардуми Аврупоро хандаовар аст ин чизо. Умуман, дар ҳамоам хостан фикр назар тагӯ ва ман гуфтам, хай, хаб кунам, барое ки дар дигар ҷойҳо мешаванд, мегӯянд, ки Астанаев, ту дар дин дахолат накӣ. Вақте ки баъд ҳамон ҳолат шава, баъд мегӯянд, ки Астанаев, ту дар дин дахолат кун. Аки ин дафъ бояд ман дахолат кунам. Пештар мегӯянд, ки ту савод аз дин надорӣ, дахолат накун. Дар инҷа мегӯянд, фикр назар та бугӯ. Фикр назари ма бен як савол мемонем дар байн. Аввал, барои чӣ дар Аврупо як одам хес Қуръона дар дод? Сабаб чӣ буд? Яъне ба ин эътироз кардани ӯ инсон чира мехост нишон бидад? Чира як гурӯҳҳомон тапчика қатӣ зада истодем? Ози визаи Аврупош бутем, агар парида меоя Аврупо, давида меоя иҷа. Аммо дар ӯ тараф мехеза, тапчика қатӣ мезанад. Бибинед, бародарои азиз, шахсан фикри худ ман мегӯм. Ман ҳамин одамо ба ҳамин эътироз нишон дода истоданд, ки наёем, яъне мо аз шумо хаста шидем воқеан. Ва худи мо, яъне ман, ту, дигар инсонҳо дар ватани худмон агар ҳам хел потоки мардуми Аврупо биёяд. Мо ту ёра қабул карда наметонем. Қабул карда наметонем мо ту. Аммо ино дигар аз як тараф қонун, аз як тараф чизи дигар ҳаст. Ин як эътирозе буд ки наёен дига, бас кунем. Сабаб чи аст? Ман бисёр сабабҳо мебинам дар инҷа. Сабабҳо яке аз сабабҳош, яъне ки ида маъқул аст, маъқул нест. Моро Худо фармонда гуфта дар остановкаам намоз хондестем, дар дуруни торговый центрам намоз хонда истодем, дар бигем дар тамоми ҷо дига ҳичи намегуфта, гуфта дар пеш мошини политсиям ҷойнамоз партофта намоз хондестем. Вақти намоз боша набошам контент съёмка мекунем гуфта дар пеши мошини политсия ду ракат намоз хонда истодем. Хулас ва баъд дар оилаи иём дахолат кардан асар кардем да. Худи дар ҳамин ҷа ман он чизе ки мебинам, мисол дидам, ҳамонро мегӯм. Мисол ҳаминора худат ҳамон мусулмони беҳишт меравад, худат бира. Худованд ҳеҷ кара маҷбур кардагӣ нест ки як каса ба маҷбурӣ беҳишт бар ё дузах бар. Яъне ира мо худмон мегем. Ва имрӯз фарзандҳои ёра уже агитировать мекунем ва духтарои ёра мо агитировать мекунем. Занакошона занакомон, бачаҳошона бачаҳомон. Мо ина биё ту мусулмон ша, ина мусулмонии итарӣ аст, ина мусулмонии утарӣ аст, ина мусулмонии хелӣ аст ва чандин та наворҳо мебуроя. Ина мо як каса мусулмон кардем, алҳамдулилло гуфта. Ҳамин дари кас омадӣ, дари кас омадӣ, ҳамин худои хитаб гу дар дарини хонат намоз та бихун ва чақа дар зиндагӣ ё наша. Воқеан мо мардуме ки омадем, мо праваи худмонро дар болои ё качат кардан асар кардем. Дар ин инсон ҳамун қонун иҷозат намета бибироянд, группа шаванд, маскара бикашанд, ранги Россия барин, дубинка бигиранд, кӯчада биқапа бизананд мо. Ёда қонун иҷозат намета. Аммо и байнами тарз эътироз мекунад ки яъне ки мо дар кор нест. Ино баъзи давлатҳои бигем Шветсия, Норвегия ва ғайра давлатҳо, давлатҳои атеистиян, ӯ ягон чира қабул намекунанд, ягон чира. Ҳатто ки дар иҷа ҳамон ҳолат овардагӣ ҳастем ки фарзанд уже дар падар ё дар хонагӣ дар модар савол метад, чӣ ба хел аст, чӣ ба ӯ хел аст. Ино намехоҳанд фарзандошона ба ягон дин қатъӣ ҳушошона вобаст чӣ кунанд, паришон кунанд. Ино мехоҳанд ки фарзандҳои ино фарзандҳони ино ба ягон дину религия нараванд, ё мехоҳанд фарзандошон бихонанд, бихонанд, илми дунёро бихонанд, олим шаванд, таҷриба кунанд, бироранд, ихтироъ кунанд, бигем ки зиндагӣ кунанд. Ино намехоҳанд фарзандошона сарошона дар тарафи ягон дин гиҷ кунанд, бара намехоҳанд ира. Вақте ки мо дар маъқул нест, вақте ки мо дар хонаи ё омада доираи худмонро навохта истодаем, вақте ки ин норозигӣ баён мекунад ба ҳамун тарзе ки ира қонунаш иҷозат мета, мегӯм ку агар иҷозати задан мебудагар ку ҳоли ҳар рӯз шапошап мешид дар кӯчаҳо, ҳар рӯз ранги Россия ворӣ ку ҳар рӯз дар таксиву дар кӯчаҳо мекиштанд мо. Ҳар як чиза инсон аз худаш бигем ки бояд хулосабарорӣ кунад. Воқеан зиёд шидем. Ҳозирам бо ҳама одаме ки тапчика қатъи Аврупоро ганда гуфта истодааст, дар очирати визаи худаш ки чӣ хел виза бигира Аврупо биёяд зиндагӣ кунад. Вақти мо дар ватани худмон зиндагии хуш надорем ва омадем дар як ватан, дар як ҷо ки моро нон доданд, зиндагимонро хуш карданд, ҳаётмон камтарак тағйир ёфт, зиндагиро дидем чӣ будааст зиндагӣ. Ва мо сари ёро гиҷ кардан дар омадестем да? Мо сари ёро гиҷ кардестем. Ман 1 миллион видео меёрам ки дар кӯчаҳо биромада гуфти ҳам гапо одаморо агитировать карда истоданда тарафи дин. Ки мисол ту биё ту дина қабул кун, биё ту ина ислом нехел аст, ислом майли хуб аст. Ҳамаи дин хубии хича дора, чи ислом боша, чи католикӣ боша, чи христианӣ боша, ҳар як чиз хубии хича дора. Не ки ҳамун биҳишт худат бира бародарам, бира худат. Мон ҳами ҷо омадӣ кор таки зиндагӣ табин мон. Аммо мо ҳеҷ вақт айба дар хатогии худмон дар ягон ҷо намебинем. Проблема сари аст ки чӣ ба ҳамин чиз сар зада истодааст, чӣ ба сабаб чӣ аст, сабаб чӣ ки ҳамин чиз сар мезанад. Ё ки ай Покистон истода тапчика қатӣ зада истодааст, ё ки Раҷаб Тайиб Эрдоған ами ҳар ҷойда ки як религия чӣ мекунанд, яъне таъхир мекунанд, Раҷаб Тайиб Эрдоған мебурояд выступлениш қатӣ. Действа кани. Действа. Мисол як ҷавони чеченӣ на вағаз кард, на митинг кард, на сурат гирифт, на ютуб биромад, на чӣ кор кард. Хест корша кард. Хест кард. Кушт ва кушта шид. Яъне ӯ выступат кард ай пушти религия, ай пушти динаш. Дигар дар Покистон истода тапчика қатъи ютуба пирри чӣ кардан чӣ фоида дорад? Чӣ фоида дорад? Як кас ахмақ аст ва дар бари ӯ ахмақ дигари инсонҳо ахмақ шидан и худаш аз ҳамун кам ахмақиро нишон намедиҳад. Таъхир кард, куҷо кӯча мебурӯй? Байкот кар, билет табиги бира хонад. Тамом, наё. Прекрасно ҳама медона Аврупо дар қувваи кори муҳоҷират ниёз дорад. Хоҳа нахоҳа. Худ ҳамин қадар ноз мекунад, худ ҳамин қадар эркагӣ мекунад, гӯё ки қиин мекунад зиндагита, ки тра қиин битавизата, не ки дар қувваи кор ниёз дорад. Ҳамаи Аврупоро қувваи кориш аксараш аз хориҷ аст. 90% аз хориҷ аст. Ҳамаш любой коре ки бигем ки ҳами вазмин аст, ира хориҷӣ мекунад, ира худи аврупоӣ намекунад. Пас бародарам биги билет та бира хонад. Набест. Инами да байкоти зур нест. Ҳами байкоти зури зураш ки мехоҳӣ бикунӣ, билет табиги ба пар бира хонад. Тамом. Масъала ҳал шид. Масъала не ки ту медонӣ ки ҷои ту да меомадагӣ инсон дахрина аст. Ту намехоҳӣ ҳам аз нон бимонӣ ва намедонам бо чӣ коро карда истодӣ дар инҷа. Определяться ки аввал дар ҳаёт ҳар якта определяться кардан дар кор аст ки чӣ кор кунем мо ва мо динмон бигем, кадом дин. Раҷаб Тайиб Эрдоған ама мебинам бовар ки як хел вақт ҳам ханда мегира, ҳам аламам мекуна. Ику як Қуръон алов зад дар инҷа, як Қуръон алов зад, як китоб аст, бо менависиш. Қуръон як дона нест ки алов зада бошад, дига набошад. Калимоти Худо ҳаст, овардан дар рӯи коғаз калимоти Худо ягон мушкилӣ надорад. Дар Тоҷикистон мачитора чапа карданд. То 18 сола масҷид рафтана ман кардам. Тамоми муллоҳоро гирифтан, гуфти ҳам гапо, филми взрослый снимать кардан, қатъёшон бурдан, зиндон кардан. Ҳамаи ҳамо одамое ки бигем ки кани Раҷаб Тайиб Эрдоған чӣ ба як бор Эмомалӣ да як хитоб накард? Чӣ ба? Ӯ защитник дин аст ё ки просто барои худша бонус кор кард? Ҳами армияра реклама карда, вертолётову байроқову парвозу намедонам и ҳаму кара фара чап чӣ кор кардистӣ? Дар ҳолати дар худат, дар худи Туркия наме чанд ҳазор, чанд сад ҳазор аз хориҷу чи аз Тоҷикистону чи аз Қазоқистону Қирғизистону Россияву ҳами чандта гее буд, ози ҳамаш дар Истанбул зиндагӣ дорад. Чанд гее буд, гей клубо рақс бозӣ карда истодан. Ин инсон даво аз защитаи ислом карда истодааст, ранги Рамзан Кадиров баре ки дуруни Россия пури гей клуб шидагӣ аст. И да Украина гей кофта истодааст ки мы остановим гея. Дохили худат чанд қадар аст? Аввал хонаи хита буру, баъд хонаи ҳамсояра бугӯ ки ҷазира аст. Ё ки худи ҳамин Туркия ҳамин якчанд гей аз Тоҷикистон аст, ҳамун қунтео дар ҳамун Истанбулан, квартира доранд, снимать мекунанд, косметика мекунанд, клуб доранд, рӯзи дуроз сторис мекунанд дар тиктокошон. Бигем, ман ҳамаира ку нигоҳ мекунам, ҳамаша нигоҳ мекунам. Ая алла, ки чӣ кор карда истодааст, ки чӣ га хӯрда истодааст. Ие ки нест ки ман ё аз назари ман дур бимонанд. Не, ман ҳамаира, ман оянда ватан сохтаниям. Ман аз ҳамун қунтеш саркардагӣ то дигари дигароша ку нигоҳ мекунам ки чӣ кор карда истодан ино, чӣ кор мекунанд ино. Ҳамаша ҳамаш спискада гуфти ҳамун гапҳо навишта мешаванд, кияи, чияи, чӣ кор карда истодааст, аз куҷо ҳастӣ, чӣ бай тарика. Рӯзи дурози сторис мемонанд дар Истанбул, дар пеши корабло, дар кафео, дар гей-клубо гуфти ҳамун гапҳо қунҷу монда, женской гирифта дар кӯчаҳои Истанбул раҳ гашта, якдигариша куношона қапида, кунҷумонӣ карда, рақс карда гашта истоданд. Кадом даво аз мусулмонӣ мекунӣ дигар баъд дар инҷа? Оле куҷо дасти давои мусулмонӣ? Аз кӣ карда истоди ин давора? Ҳамин хел чизҳоро вақте мебинӣ, баъд мегӯӣ ки бародари азизам, и дар ҳақиқат ягон наздикӣ надора и калимаҳо, и чизҳо. Аслан одам пеш аз хонаи ҳамсояра гуфтан ки ҷазира аст, бояд хонаи худаш руфтагӣ боша, тоза боша хонаи худаш. Ва шумо дар ин чизо дода шида мардуми оддӣ бечора мисли ҳамун Сирия барин карданда. Сирияда геополитика задан байни худошон барои нефт, барои нав лидерора нобуд кардан, якчанд лидерҳои арабиро нобуд кардан, барои ки ӯ сила доштанд, барои ӯро шикастан, нобуд кардан. Ай номи ислом оварданаш гирифтан ҳам ҷавонои тоҷику узбек ҳама хестан рафтан, худо защищаткунӣ рафтан дар уҷа. Худоро защищат мекунанд дар Сирия, дина дар Сирия защищат мекунанд, дар ҳолате ки давлати худ чун ҷазирботш биромадагӣ намоз хондан иҷозат нест, ӯ рафта Сирияда худову дин защищат мекунад. Рафтан ҳамаш қурбонӣ шидан, мурдан, рафтан нобуд шидан, ҳамаш ая тараф нобуд шидан. Вот туда дарс шумо да кай мешава ҳамин чизҳо, шумо да дарс мешава вообще-то хеле сабақ гуфтани чиз аст. Иҷа ватани хичай, инам иҷа ватани хичай чӣ хеле фора контрол мекунад. Ман шумо да 100 бор гуфтагӣ ҳастам, ҳамаи чиз дурӯғай дар ин дунё, ҳамаи чиз. Ман аппендицит шидам, шав то саҳар аст, скорыйра занг мезанам, мега такси биги бира. Барои чӣ? Барое ки вақте ман гап мезанам акцент дорам, медонам ки ман хориҷием, яъне ки дохилӣ нестам. Скорый мара мега такси биги бира худат. Саҳар мошинда шиштам, рӯшан шид, рафтам ба больницара. Духтур мебина, мега ки кадом скорый овард тра, гуфта истодааст. Гуфтам, ман мошинам қатъи омадам. Ту, мега, медони, ози кафиданаш мумкин, мега, хеле пухтагиай, уже малеши ҷимбидани кафиданаш мумкин аст, мега, медони амира. Гуфтам, хай, скорыйра занг задам, наёмад, чӣ кор кунам? Маҷбур шудам худам мошин қатъи биём. Мега, такси биги, бира. Чӣ такси бишинам, чӣ мошини худам да. Леки ҳамо духтур ҳақ дошт, ки сразу гуфти ҳам гапо, полицияра файрод кунад, заявление бинависа, ки скорый чӣ ба ира наёвард. Неки муҳоҷирӣ мо дари давлат баъзан ҳолатҳо ромона сиёҳ мекунем, шикарни зиндагӣ дорем. Дурӯғ аст. Баъзан ҳолатҳо мегӯем, ҳаққу ҳуқуқи инсон дар иҷа кунам, хеле оина. Дурӯғ аст, дурӯғ. Ҳозир дар ҳамун Шветсия кӯчада бибро, як сага дар куниш як шата биза, набаранад, сутуд накунанд, ма саг. Пас дар иҷа саги ино аз худое ки мо имон дорем, аз Қуръоне ки мо имон дорем, аз ӯ болотар аст. Саг бибро, кадомит марден, кӯчада бибро, центрда я сага бибанд, дар куни шата қатӣ биза ё химчара биги, яды химча биза, сага набурданат, судат накардан, агар ку чизе мегӯй, бугӯ, бибро, бикр. Сага одама наза, просто сага, пишика биза, пишика биброр, просто яды ремень биза, дар кӯча баста биброр ё даст почаша бибанд, дар кӯча бимон. Пишика дастоша бибанд, бибандаш скотчка, дар кӯча бимон, бибинанд халқ. Агар набаранд, судат, гов судат накунанд, ку чизе мегӯй, бугӯ. Не ки ман инсонам. Ман дар ҳамин Полша агар оз як сага як шата бизанам, мара мебаранд, суд мекунанд. Не ки ман инсонам. Апеницин кафиданда омадагӣ аст, шав ховка наметавонам, ҷимбида наметавонам. Занг мезанам скорыйра, мегӯм, ман фалон адрес даем, апеницинам в рост гуже, мегӯм, мекафа, ҷимбида наметавонам. Да, мега, такси заказ ки, мега, такси қати мерай, больница наздик айтада, мега. Вот туда, вот туда гуфти ҳаму гапо ки баробарӣ. Не, мо баробар нестем дар инҷа. И чиз дурӯғ аст. Мо бигем, ки мо баробар ҳуқуқ дорем дар инҷа, мисли як инсон, мо и гапа бигем, рӯмона сиёҳ мекунем, рӯмона сиёҳ мекунем. Ма дар Тоҷикистон ҳуқуқум болотар буд, барои ватани худам буд, метавонистам любой духтур қатъи разбор кунам, любой шаб кашам биёрам, любой идорада бидурам, гап занам, кор мабуд кунам. Барои я алфавит, я алфавит хатоай ку, унамҷа мешава, унамҷа ислоҳш кунӣ. Мега, бира, ислоҳ ку, баъд биги биё, тамом, вақтат гузашт. Хай, ручка табти, ҳамҷа ислоҳ кунам ё ина ручка дорам, ислоҳ кунам? Не, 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 исбес, мега, дига одама биги биё. Не ки ман и хеле ситуатсиё дар худам задагием. Вақте ки одами худаш меояд, мара барои як коғазам чор бор роим кардагиам: бира, ислоҳ ки, биё, ай наҷа имзо намондай. Проверка мекуна, бо меояд, бо пагашта бо файрод мекуна, мега, инаҷа число намонда, иҷам як числои дига бимон. 333-та число мондагиай дар амо варақ. Мега, инаҷа намонда як число, як числои дига иҷа бимон. Ва мера, ай, мега, числоро мондай, дар қафош имзо намондай. Пагашта файрод мекуна. Инам хеле бигем, ки ҳасти хеле. Не ки агар як одами худаш боша, ҳамуҷа ҳамун коғаза тщательно проверка карда ку, дуюмбора ӯра файрод намекунанд. Ҳамин як борда ку, ҳар хатош боша, пир мекунанд, мебинанд, баъд қабул мекунанд коғазча. Не ки ту бар коғаза ку нигоҳ накарда қабул мекунанд. Барои чӣ? Барои ки ту вақти ту, соати ту барои ёра интересно нест, минути ту, зиндагии ту интересно нест дар иҷа. Бале, о какой-то конвенсия аст, ҳуқуқи инсон, як инсони сиёсӣ ё як инсони аз ватан гирехтаро бояд защита кунанд, ин ҳаминҷа бимонанд, тамом. Ҳозир ҳама одаме ки ҳам Қуръон алову сар дод, ӯра полный амният, защита, тай домушда милисо местанд, оила киш метан, ӯ кор намебуроя, ӯда мумкин нест, ӯ причина дора, ки ӯра берун бибуроя, мезананаш. Мекшанаш гуфта. Хатар дора ҳаёташ. Дар хонаш монда. Ма хатар дар ҳаёт дорам. Мара овардан дар хонаш нондан, авқотум додан, нонум додан, пулум додан, хонам додан, охранам додан. Не. Маюда хатари вазмин дорам. Додан. Не. Просто омади, хай конвенсия ҳам қабулш карда будем. Бидроин ҳамиҷа. Хай бира ма як коғазат метем, як документат метем. Бира зиндагӣ кардан биги чӣ хеле маъқултай. Албатта ки мо иҷа бигем қадри инсони иҷара надорем мо. Яъне дурӯғ аст ин ҳуқуқо. Дурӯғ. Ман хидма бисёр ва фан мекунам. Ман шуморо шояд дар ҳамин борае ки эй иҷа зурай гуфтанда ман фан кунам шуморо. Иҷа зиндагӣ шикарния, иҷа ина ҳуқуқи инсон, ина дига. Ин чиз фанда. Ман хидма дар нами ҳолат ва шуморо конкретно фан мекунам дар хел ҳолат. Саги Аврупо аз муҳоҷирда ҳуқуқиш баландай. Любой муҳоҷирда. Любой муҳоҷирда ҳуқуқиш баландай. Сагаш, пишакаш ҳуқуқиш баландай. Пишак ҳуқуқ дора, ӯ ҳуқуқе ки пишак дора ё саг дора, мо муҳоҷир омадагӣ иҷа ӯ ҳуқуқа надорем. Ман авария кардам. Виноват ӯ аст. Ӯ мара омада задагиай, ман ӯра не. Не ки то имрӯза ман штраф додистам. Барои чӣ? Барои ки навиштанаш ҳам хел. Судда чӣ хел коғаз бирава ҳам хел аст. Гирифтан навиштан. Ман ҳуқуқ доштам, бояд ман як переводчик бия, адвокат биёя, давлатия чӣ биёя. Не ки ҳеҷ наомад. Конкретно дар Рум гуфтан дар вақти авария. Адвокат мехоҳӣ ҳуқуқ чӣ биёя? Оз мо правата лишат мекунем. Агар хоҳӣ прават беста, бе ягон адвокат, бе ягон чиз, мо менависем ти имзо кун. Дар ҳолат прават решат намешава, ҳай мекунӣ. Вот туда салом алейкум. Ман чӣ бугум? Метавонистам решат кунам правама. Тамом. Мегирифтам поли правама анили руд мекардам, мепартофтам. Чӣ ҳай мекунӣ дигар прават набошад? Чӣ мегардӣ дар иҷа? Нест. Чӣ кор мекунӣ баъд? Ба мерай стройка. Стройка да мерай раствор мекашӣ. Дига тра да ягон кори дига намегиранд дар иҷа. Нест ягон кори дига. Ки ту бирай дар ҷо ягон кори дига кор кунӣ. Мерай як грузчик кор мекунӣ ё ки дар стройка мерай раствор мекашӣ ё ягон шпаклёвка мекунӣ ё кафел мезанӣ мегардӣ стройкада. Дига бигем ки ами боли мени кор тозатара, ами такси ва дигар чиз боли мени ами права дар кора. Ина боша тамом мурди Аллоҳ акбар. Мара открыто гуфт полиция. И хеле пинҳонӣ не. Гуфт ман гуфтам ки ягон адвокат, яъне юридически боша давлатӣ ки ҳозира мисол ман намедонам ки шумо чӣ менависен, як китоб навиштен, ман якҷо медонам ида чи аст. Гуфт ки агар хоҳи адвокат, този мо менависем лишени правада ягон биёя, ё ки имзош ки правад решид намешавад, просто штраф мешавад. Яъне ки ман бояд аварияро ба кала бигирам, дар ҳолате ки праваи ман решад нашавад, ман аварияро бояд ба кала бигирам ки ман кадам айби ман шуд. Но айби ман набуд, лекин ман ба кала гирифтам. Барои ки права ман решад накард. Шумо чӣ фикр мекунед, сладкий аст иҷа? Баъд мегӯяд ки ту Астанаев дар ин бора чӣ фикр дорӣ? Ту дар ин бора чӣ фикр дорӣ? Ту да фикри ман чира решад мекунад шумода? Буген амира. Бугенда ман шумода бугум. Чира решад мекунад фикри ман? Дар ҳолати ман худам дар нуки сӯзанам. Любой муҳоҷират дар нуки сӯзанай. Инеми давлат да любой гапза мега маъқул набоша бира. Инеми калимаро дар руд меган. Любой шаҳрвандаш да бугу ки ина иҷа хато аст, ина иҷа ина хел аст, мега маъқул нестай бира мега ватанат. Тра ҳеҷ ка иҷа мега қапида наистодааст. Ягон кас мега тра қапидагиай? Мегӯй не. Мега тогда инами хелаям ватан. Мефурад зиндагӣ куна, мефурад бира. Открыто меганад. Пинҳонӣ не, Открыто дар руд мегӯяд. Бале, охе, ман ватанда проблема дорам, наметавонам. Агари ман як соат наместам дар иҷа, як соат барои мара бисёр. Мара риши ами сарам инами ай психически давление ра дар ҳамиҷа сафед чидагия. Ман дар иҷа сладкий зиндагӣ намекунам. Бадтарин ҳаёти умрмо ман дар ҳамиҷа зиндагӣ карда истодам. Ҳамин сол гашта ман бадтарини ҳаёт ма дар ҳамиҷа зиндагӣ карда истодам. Стресс, вечный стресс қати зиндагӣ мекунӣ, вечно фикр қати зиндагӣ мекунӣ. Доим шав пеша ҷогада хов мерай ку, намхе сар тов хӯрда истодааст. Э худо, инайра кардан дар кор, наша кардан дар кор, унаҷа рафтан дар кор, инай коғаза бурдан дар кор, о фардо она ужанд рафтан дар кор, инай коғаза додан дар кор, аюҷа рафта коғаза гирифтан дар кор. Вечный стресс қати зиндагӣ мекунӣ. Осон нест дар иҷа зиндагӣ кардан. Шумо фикр мекунед, мо дар шоколад зиндагӣ дорам? Ма дар зиндагим ай 3 соат 4 соат зиёд кор кардагӣ инсон нестам дар як рӯз. Дар зиндагим, дар ҳамо ҳаёте доштам, 3 соат 4 соат кор мекардам, максимальный ш 4 соат кор мекардам. Инами бегаҳда мебиромадам, 3-4 соат такси кор мекардам, мегаштам, меомадам, рӯзи дуроз хоб будам. Инами хел зиндагӣ мегузашт. Инам бародар, ҳами Ҳоҷи Алиам, инами шоҳид аст, қатим суҳбат мекард. Инам бегаҳда мебиромадам, 3-4 соат кор, рӯзона мерафтам лаби ода, шашлик, музикача мондагӣ, шашлик, ҷизбиз, оббозӣ када, қатъи ҳоҷи чахчах када мешиштам. Бо меомадам, хов мекардам, бегаҳда мебиромадам, ҳамун туи пӯё мешид, 3-4 соат ҳамун баъди туё ҳамун таксават мекардем, кор мекардем. Ҳамин зиндагӣ да нормалӣ мерасид. 15 соат кор мекунам дар намиҷа, ман 14 соат кор мекунам, 15 соат кор мекунам. И ширин нест 14-15 соат дар кӯча гаштан, дар по истодан. Ито намераса, ито намераса. Ё ки рафта дар ягон комнатаи 15 нафара хов кардан дар кор аст, камтар пул дода, ё ки ранги одам зиндагӣ мекунам, бугӯи худат квартира бигирӣ, инами нук ба нук мераса. Аимо ба имо, нук ба нук. Ина имрӯз чандум аст? Ман барои шумо агар честно признавать кунам, як тина дорум озӣ то охири моҳа. Аки як тин дурӯғ мешавад, камтарак дорум, як 50 доллар вори дета пул мондагӣ аст, 45-50 доллар мебирояд. То охири моҳа бояд ман зиндагӣ кунам, унаму қатӣ то охири моҳа. Баъд охири моҳда ягон сум мешавад. Айса штрафам кардагиян, ҳамта ойлик мегузара, ай штраф мегиранд, айса зурм омадаги, дига проблема да кредит, кредита мегиранд, иша мегиранд, уша мегиранд. Ҳамта ҳами ойлик мегузара, 3 рӯз баъд ку ҳами ҳаштум наҳум число да уже гуфти ҳамун гапо, ба чилик ҳисоб карда зиндагӣ мекунӣ, ба чилик ҳисоб карда нон мехӯрӣ. Ман реально мегӯм, ира иҷа ширин нест зиндагӣ кардан. Барои ҳамун боз болои ҳамуда мо омада истодем, омада истодем, омада истодем, омада истодем, очиратем, нам хел толповой ки то ки биёем инҷа мо. Медонед, амира, як квартира фалон пул аст, майда нест. 1000 доллар мегирӣ, 500 долларша дар квартира метӣ. Мо баъд дурӯғ мегӯем хидмон хидмона, ки мо дар зиндагӣ Аврупо ку шоколадвори зиндагӣ дорем. И кар фара намебинӣ. Хар дар Тоҷикистон чени ма кор намекунад, ки ма ки дар Аврупо кор карда истодам. Хар як режими кор дора, рӯзона соҳибиш кор мефармона, бегаҳ да бо соҳибиш оғил да баста дар пеши як дарза алаф мета. Дар Тоҷикистон хар соҳиб дора, дар Аврупо муҳоҷир не. Ҳама қадар системаро осон карда мондагӣ, ки бовар ки гарени осонай системаош. Супоридани штраф, супоридани пул, супоридани пули свет, пули газ, пули хона, пули фалони, пули и, пули у, пули банк, пули ҳама хел осон карда, ки ҳам телефон да, ҳамаш да телефон. Ҳамта меҷиқиш ку Шуп шуп пулота мегира. Ана не ки кори ту биғалта, мега як сол ждать ка. Мара желудка м дар мекунад. Мози авқот мехӯрам, дар мекунад. Азоб мекашам. Барои намея шланг битқам, УЗГ кунанд, анализ бигиранд, бояд дору, укол, дору назначать кунанд, мара лечение кунанд. Барои нами як шланг тиқидан. Ӯ сол ма очередь гирифта гидам, ҳоли на сола охириш даме. Як сол баъд навбати ман меояд, ки як шланг битиқам, бибинам. Як рӯз ку пулша нате, як рӯз аму медицинский страховка та пулша як рӯз дер ки, пага ба сарта ку почта мея, сразу пеня мезана, 3 рӯз дига нате, чорум рӯз полиция мея, суд мея да болот, ки ту пули страховка та надодестӣ. Леки ту пеши духтур бира, менависад, мега ай соли дига биё. Ҳоли мо мега на қаруз на қамо бандам ҷо нест, мега туда. Гӯё ки тамоми ҳами мардум ку касали желудка доранд. Не, нест. Просто менависад, мега ай соли дига фалон мо фалон чиз. Ма ду бор пропускать кардам, аёдам биромад. Як сол баъд да ёди ту места ки чи аю кай бояд ту бирай. Аёдат мебироя, о дина бояд мерафта. Пагаш да мехези мерай ку, мега очередь ат гузашт, бо айсар очередь бигӣ. Ма 3 сол шид очередь мегирам. Оли не очередь чам я рӯза фуромӯш мекунам, мегзара мерава. Баъд бо мерам, бо айсар очередь мегирам. То мурдан та ҷо очередь мегирӣ. Тоҷикистон да мерай, духтар да мети 20 сомон, 30 сомон, 50 сомон, 100 сомон да пеш мепартой. Гуфти ҳам гапо шланга ҳам даҳанат мезананд, ай кунат мебуроранд, поли проверка т мекунанд, мебуроранд, мегӯянд ки наҳа дору дармонта пеши духтар да бира, метиш бо 200 сомон дига дигариш да полный рост проверка т мекунанд, анализота 400-500 сомон да полный анализта меспорӣ, 50 доллар да. Мерай дору дармонта мегирӣ, 50 доллар дига духтар да битеку да хонаш бурда лечение т мекунад. 10-12 рӯз баъд саломатит гилворӣ мешавад. Иҷа Аврупост, бародар. Иҷа пула метиву баъд ждать мекунӣ. Медицинский страховка та мети барои саломатитаю, неки баъд бо ждать мекунӣ, солош қатъи ждать мекунӣ. Мега нафорат бира. Ҳеҷ катра зора намекунад. Нафорат бира. Страховка маҷбурияй, лечение ихтиёрӣ. Нафорат мега бира частный да лечение кун. Бифорат ждать кун. Ҳаёт ҳамия. Чӣ кор кунем? Маҷбурем. Зурмон омадагӣ. Дарда да кӣ мегӯй? Ришит сафед мешавад, сарат сафед мешавад. Баъзеҳо хиёл мекунанд, ки Астанаев дар Аврупо пулои хориҷӣ мегираву хурдаи хобу эҳе пулои хориҷӣ ти гирифти, пулои хориҷӣ. Бовар ки хари Тоҷикистон аз зиндагиш аз зиндагии ма да хубтарай. Чени ма хари Тоҷикистон кор намекунад. Саҳар мехезам то соати 2-3 шави ки ма қати шумо эфир мебиром, мегардам. Анаму вақта ку ма дар кӯча саг ворӣ мегардам, ки луқма биём, рӯз биём, ягон сум биём, зиндагима барам. Мер открыто мегӯм шумода. Ягон ҷои пинҳонӣ надорад. Бас будагист, ай Раҳмоновш битарс, гап наза, хапки хапки ки Раҳмонов зиндонат мекунад. Бас будагист, э Аврупоро хапки ки депортатсият мекунад. Бале. О ҳақиқата бугӯ, депортатсият мекунад. Меян мегӯянд ки э наҷа алфавит хато будааст. Тамом, мегиранд, депортатсият мекунад. А битарс, хапки нагӯ. Нагӯ ки Аврупоро гап наза. Ай хатоги ҳеҷ ҷода ҳеҷ э ҳамин ӯзбекоям атал доранд, туққанинга to'g'ri гап yoqmaydi. Ҳамин зойдагӣ даку гапи рост намефорад. Тамом. Ту бояд ҳамаи ҷода хомӯш бошӣ, хомӯш бошӣ, хомӯш бошӣ. Тиаму гапо. Бояд ту ним куру, ним кар, ним гинг бошӣ. Баъзе чизоро бояд надида да бигирӣ, баъзе чизоро бояд нашнавидан да бигирӣ хита. Инамитай, любой ҷо да зиндагӣ ҳамияй. Любой ҷошда. Любой ҷош ҳамин аҳвола. Ҳамаи ҷош инами чётко инами аҳвола. Так что, бародарои азиз, гуфтани ман ягон чиза тағйир наметавад дар зиндагии шумо, дар зиндагии мардуми Аврупо ё ки ӯ дар зиндагии қуръонсӯзондагиам. Ман қадар мегӯям, ахмақ буд. Унам корах барои худша эб дид, карда истодааст. Карда истодааст. Аммо намегӯянд, ки ӯра намебара ҳукумат суд куна барои кораш. Барои чӣ? Барое ки ту чувства ина қадар мусулмон даи мумкин нест. Дар Аврупо бигем, ки қонун қатъӣ бигирем, гуфта истодам, ку пишака хафа кардан мумкин нест, аммо ин қадар мусулмона хафа карда истодан, кӯчаода Қуръон сӯзонда истодан, бо Тикток съёмка карда истодан, видео карда истодан. Ӯра моне, ӯра бояд ҳукумат худаш бара автоматӣ суд куна барои кораш, то ки дигараш пагаи кора накунад. Не ки пишака биза мебаранд, судат мекунанд. Ай кора ки дар ҳаққи мо ҳози дар ҳамҷа буброя, Библияра сар бите, ку алов сар бите, ба худоз мебаранд, говсудат мекунанд. Буброя, Библияра алов сар бите, мебаранд, говсудат мекунанд, говсудат мекунанд, депортатсият мекунанд. Крайний случай депортатсият мекунанд, ки ту провокатсия кардести иҷара гуфта, ту мардума провокатсия кардести гуфта. Халос, шумо бидонед, ки мо шумо дар инҷа никтоем, никтоем. Ӯ қонуни Аврупо, ки ҳама баробар аст, дурӯғ аст. Иҷагиҳо баробар бошанд шояд байни худошон, лекин мо омадагиҳо дар инҷа баробар нестем. Мо омадагиҳо дар инҷа баробар нестем, ягон вақт баробар намешем, шидаям наметонем, шидаям наметонем. Барои ҳамин бекор аст ин гапҳоро гуфтан. Намедонам, вертолёта бардоштан, дута байроқа часпондан, десантора нишон додан. Мо гарение, мо зурем. Мо гарени зур мебудем, агар ислом дар дуруни худмон хор намешид, ислом дар дуруни худмон таҷовуз намешид. И коли як китоб сӯзондааст. Мое ки худмон ки дару ислома таҷовуз кардему, мо ку ислома беҳурматӣ кардем, мо ӯ ислома ки зери по кардем, мо ӯ исломеро ки издеваться ш кардем, ку аюдамтар китоб месӯзондем, ку арзонтар меғалтид 100 баробари. И мо худмон ислома издеваться кардем, худмон. Ина яташ Раҳмонов, Ислом Каримов, Нурсултан Назарбаев риш мондан ман нест, манай, инаиш манай, уш манай, намоз хондан манай, мачид рафтан манай, то 18 солара мачидора чапа карда истодан, алов сар дода истодан мачидора, чизе ки форашон карда истодааст, домлора бурдан, маҳкам кардан, ҳамара гуфтиам гапу. Кани кӣ гап мезанад? Раҷаб Таиб Эрдоган гап зад, Рамзан Қодиров гап зад, кӣ гап зад? Рамзан Қодиров дар Украина гей кофта истодааст, ки мо гея уничтожать мекунем. Ау Эрдоганаш тарафи Швейцарияву Шветсияву мо ита мекунем, мо шуморо НАТОда қабул намекунем, мо против НАТОда, мо десант дорем, мо Қуръони моро сар додӣ. Ё биза конкретно, ё хапка. Ма ами хел мегӯям: ё биза конкретно, ё хапка. Ҳамин чизе ки ҳамин додвой додвой и обрӯи тура мерезонад, баъд дар охир балабол мешавӣ, мемонӣ. Дар охир баъд балабол мешавӣ, мемонӣ. Марҳамат кунаку, Раҳмонова гап занаку, Рамзан Қодирову Эрдогану Раҳмонова гап зана. Чӣ ба мачита чапа кардӣ, буга? Чӣ ба то 18 солара қонун бировардӣ, ки мачид нараванд? Чӣ ба дар кӯчаҳо занако биромада, занакора сатрошону айсарошон кашида гирифта истодааст? Ку буброян, гап зана. Не ки дар Тоҷикистон як гей агар суд кунад, вес Аврупо, Европарламенту ва ғайра ва дигар дигар тамоми дунё мехеза, ай пишти ӯ гей статья менависанд, дифоъ мекунанд, гап мезананд. Бигем, Раҳмонова санксия мезананд, ки ту ӯ кунтера таҳқир кардӣ гуфта. Леки кани санксияошон? Яъне куҷодай? Чӣ ба намезананд? Чӣ ба Раҳмонова намегӯянд, ту мачита чапа кардӣ? Чӣ ба Раҳмонова намегӯянд, ту мактабҳои динира чапа кардӣ? Чӣ ба Раҳмонова намегӯянд, ту фалон сатрора занора гирифтӣ? Чӣ ба Раҳмонова намегӯянд, ту дар бозорҳо милисиёт медроянд, ришои мардума маҷбур қоқоқоқ метрошанд? Чӣ ба мардума дар хонаш китоб биёванд, мебаранд, китоби Қуръон қатӣ чияй суд кардан? Чӣ ба Мазҳабҳои салафиву ҳанафиву дар Тоҷикистон баста шидан, иам динӣ ҳастанд. Кӣ гап мезана ира? Кадомит гап задем? Кадомиш гап зад? Кадомит требовать карден аз Раҳмонов? Кадомит? Хезе мега астанаи фикр назарта бугӯ, ку унав Қуръон алов задааст. Чӣ мегӯй дар ҳамун кор? Чиш бугӯ? Аз ӯ да баттарша Раҳмонов карда истода, аз ӯ баттарша. Айдам Раҳмонов як китоб алов мезад, ҳеч гап надошт. Як китоб буд навишта шидагӣ, калимоти Худо, майли, сӯзон. Бо менавиштем китоби дигариша, ӯ китоб печать кардан мегирӣ, ягон ҷои чӣ надорад, печать ш мекунӣ, бо баъд и арзонтар меғалтид. Ҳозир и коре ки кард, и арзон аст ба баробар аз Раҳмонову Каримову Назарбаев монем агар, и арзонтар кор кард. И як китоб сӯзонд, и мусулмонора гардонда натонист. Яъне мусулмоно аз намозхонӣ нагаштааст, мусулмоно аз ришмонӣ нагаштааст, аз сатр кардан нагаштааст, мусулмоно аз дарсгириш нагаштааст. Просто биромад, алов заде, ахмақӣ кард, халос. Ҳамун Раҳмонов ҳамара манъ кард. Манъ кардан куҷосту сӯзондан куҷост? 10та китоб бисӯзона, баъд 100та бисӯзона, баъд китоб калимоти Худо ӯ дар наиҷо аст, дар наиҷо аст. Мегирӣ, навиштан мегириш. Дар замонаш дар пӯстои гов навиштагӣ ҳастанд, дар пӯстои гӯсфандо навиштагӣ ҳастанд, дар сангҳо навиштагӣ ҳастанд. Ӯ зараршам ба худш аст, дигаршам ба худш аст, ба мавти ягон зарар намекунад. Ва мо биромада ӯро тапчика қатъи суратша заданам фоидамон надорад. Мо худумон як девона будагимона нишон метиҳем, ки вағ ҷағ карда истодем дар ҳамин кӯчаҳо, дод вой, дод вой, дод вой, дигар тамом. Аз ин зиёд ягон чиз дига карда наметавонем. Биёем, мо действия кунем, биёем, ватаномона бисозем, биёем, баргардем, биёем, ватани худмонро обод кунем. Мо бирем ай ҳамин ҷа, ҳеҷ вақт ҳамин китоб алов намезана. Ин просто як тазоҳурот буд, ки яъне бирен, мо хаста шидем аз шумо, мусулмоно, бисёр шиден, омаден, моро нороҳат месозен, монен, мо бояд рӯзи худмон зиндагӣ кунем. Ай уда аму вағи ҷағда Раҷаб Таиб Эрдоган ҳама туркоро файрод куна, дигарора файрод куна, бигӯяд, ки биёен, мо ватанҳои худомонда, биёен, Эмомалиро нобуд кунем, биёен, дар ҳамин ҷа мисол гирем, биёен, иша нобуд кунем, дафт кунем инаҷа, биё, дар ҳамин ҷа бачаҳои мусулмоно биёянд, як дин озод шава, намедонам, як азон озод шава. Дар Тоҷикистон азон ман аст. Раҷаб Таиб Эрдоган гуфт, азон ман аст. Оли китобсӯзонӣ шусбеста. Ӯ як китоба Раҳмонов месӯзонд, ҳеҷ гап надошт. Фардо азона додан мегирифтем, намозомона хондан мегирифтем. Азон ман аст. Ягон гапи Раҷаб Таиб Эрдогана, ягон гапи Рамзан Қодирова шунавиден? Защитник ислам мира, медал, орден Нобел мегира. Шунавиден, ки Эмомалиро бигӯяд, чӣ ба дар Тоҷикистон азон ман аст? Дар Украина гейсер карда гаштааст, ки мо запада геёша уничтожать мекунем. Инам хеле fake news мегӯянд ку, ё фейк мусулмонанд. Халос, и просто вақте ки аз худ болотар қатъи разбор мекунӣ ку, яъне ки вызов мепартой, и барои рейтинг бардоштан аст, барои рейтинг. Ина бибинед, спортсменто дами ММА, дига дигар ҷода бибинед, спортсменте ки нав меояд, якта, дута, сета бой мегзарона, баъди дусета бой вызов мепартояд дар одаме, ки бигӯем, ки ӯ чемпион аст, ӯ медона, ӯ ира мезана, не ки дар ҳамон вызов мепартояд. Барои чӣ? Барое ки қатъи ҳамун ҷангид гуфтаги вызов қатъи ира рейтингиш боло мешавад. Фаҳмидед? Барои ҳамо Раҳмонов и тарафода ё вызов намепартоянд, барое ки ки аст, хап мекунад. Иснода вызов мепартоянд: э, мо шуморо итарӣ мекунем, э, мо ӯро итарӣ мекунем. Мо ҳеҷ кор карда наметонем, ҳеҷ чӣ кор карда наметонем. Тамоми ҳамун тарафи азият зависимый аз дасти ҳамиё ҳастем, ҳамат зависимый ем. Ҳамин одами зависимый чӣ кор карда метавона? Бигӯен мада, чӣ кор карда метавона одами зависимый? Ҳеҷ кор карда наметавона. Барое ки ту зависимый. Аз пулш президентат зависимый аст ва аз ғайра ва ғайраҳош халқат зависимый аст. Аз либосаш саркардагӣ, аз техникаҳое ки бироварда мешавад саркардагӣ, умуман аз илми ҳамин давлатҳои бигем аврупоӣ ва амрикоӣ ва ғайрои давлатҳои пешрафта, мо давлатҳои ғариб зависимием. Мефаҳме намера? Баъд мо визов мепартоем, ма миём тра фалон мекунам, мо ина армияра снимать мекунам, реклама мекунам, танкора снимать мекунам. Кира тарсондист? Танкара барои як девонае ки китоб сӯзонда гаштааст, бароям танка нишон додести ту. Кида нишон додести? Ё ки дар Покистон истода дар дасти турбо гирифта байрақҳои, бигем ки дар коғаз байрақша бироварда печать карда, пул расход карда байрақ печать кардааст, оварда ӯра съёмка карда, шикоф кардааст. Чира нишон додести? Ҳозир ҳамура любойша файрод ки визаш бите, визаи Аврупо, нигоҳ ку чӣ хел медавами Аврупо. Дар орзуи Аврупо хов мераванд, дар орзуи Аврупо мехезанд ки чӣ хел мо Аврупо равем, мо чӣ хел равем дар Аврупо. Мефаҳме намера? Ҳамаи наму одамо любой таинам тазоҳурот мекардагӣ дам тараф да визаи Аврупош бите, бо визаи Шветсия чиптеш, агар ки намеози калушоша дар пош гирифта, агар давида самолёт сувор нашава, на я чизе мегӯй бугӯ, чизе мегӯй бугӯ. А як тараф шикам, а як тараф зиндагӣ, аз як тараф дин дар мобайн мондагӣ. Ранги ҳам пишке ки мепара мепара, маска да қадаш намераса, баъд мега фу бля маска бука яйко. Ҳози мо айнан ҳамин кора карда истодем. Ҳамун кадоме ки омада наметавона, визааш набиромада Аврупо наметавона биёя, ба мега ки Аврупо гандая, Аврупо итарияя, Аврупо инитарияя, ба байроқҳоро ба калуш мезанану ба мечива мечиш гандая. Любойша Франсияра виза шабте, нигоҳ ку чӣ хел меоя. Любойташ. Чаро шумо набиромаден, гап назаден дар ҳолате ки мардуме ки омадан, бигем худи мусалмоно омадан, сарҳадҳои Аврупоро задан, шикастан даромадан. Чаро набиромаден, нагуфтен э инсон, я ахлоқ да туғрӣ намегира? Чӣ ба ё реклама накардан, вертолёт набировардан, бигирен? Бо хай гуфтан, хай майла қабулш кунед, дига чӣ кор кунем? Дидем? Мо хатогиро дар худмон биковем. Хатогӣ дар мо ҳаст, дар ё нест. Барои чӣ? Барои ки мо омадему бисёр иштибоҳҳо кардем ва бигем ино маҷбур шидан ки ба инами сӯзондани китобу ба сӯзондани як чизи дига изҳороти худшона, яъне тазоҳуроти худшона бигӯянд ки мо шуморо намехоҳем. Ин маънош мо шуморо намехоҳем. Бирен аиҷа, бирен. Не ки бо мо митинг кардестем, бо мо митинг мекунем. Мега бирен, мо митинг мекунем. Фаҳмидед? Барои ҳама дӯстои азиз, сухани ма ягон чиро ҳал намекунад, аммо бигӯем ки ман фикру назармона гуфтам. Кадомеда маъқул нест, мода ки маъқул нест и давлат, биёен бирем агани. Бирем ватани худмон обод кунем, бисозем. Бирем зиндагӣ кунем. На ватани худтона месозем, на дар ин ҷо омадем. Хай омадем, биёен агани правила иҷарам эҳтиром кунем, эътироф кунем, хаб кунем. На дар кӯчаҳо биброем, гуфтиам гапо, дар дуруни метрову остановкаву куҷоида ҳаст нест, ҷойнамоза партофта, гуфтиам гапо, Аллоҳу акбар, оли яташ биромад, яру як вақт ма навора дидам, яташ биромада, мега ки э одам, дар кӯча намоз нахонед, мо фармони Худоро дар рӯи замин дар ҳамаи ҷо бо биромадан талпавой омада дар пеши кадом як вокзал буд, ҳукумат буд, чӣ буд, ма ҷойнамоз партофта, Ҳама тазоҳурот мекунем, мо дар намҷа намоз мехонем, пуст. Инсон роҳат як каса нороҳат нака. Ҳам қадар ибодат ки як одам агар маъқул набошад, ҳамуда халал нарасон ибодат ки. Ман ягон таамира маҷбур биҳиштам намебарам, маҷбур дузахам намебарам. Ҷое меравам ку рафтам мегирам. Просто мегӯм ки эътироф кунед, эҳтиром кунед ва кӯшиш кунед чувствои ҳамиёда нарасен. Нарасен дар чувствоошон. Ва ҳамиё ҳамин кора намекунанд. Мо воқеан дар чувствоашон сахт мерасем. Мо зиёди бад мерасем дар чувствоашон. Представить кунед ҳамиё биёянду дар кӯчаҳои мо креста монанд, бигӯянд ки крестои мо аст, талпа талпа биёянд дар пеши крест, бигӯем ки молиться кардан бигиранд, креститься кардан бигиранд. Дар ҳар кӯча биёранд креста монанд, креста дар китифошон бигиранд, крестовый поход бигӯянд, ҳамаш пӯшанд баланд баланд шеърҳои худшона хонда кӯчаҳои мода бигарданд. Ҳамин шумо чӣ хел қабул мекунед ҳамин чиза? Ҳар вақт ҳамин чиз такрор шава. О конца концов мебуроем, мегӯ: э бародари азизам, э бара дар ҳамин церковат молиться ки, мо ниҷа кӯча аст, кӯча, ё ки дуруни трамвайдам, автобусдам крест қати бидрояна, ҳама крестода молиться кунана, дар пеши полицияи мо бираванд крест қати бестана, крест қати молиться кунанд, дар пеши ҳукумат мо бираванд крест қати бестан, дар кӯчао крест қати. Шумо чӣ хел қабул мекунед ҳамин хитон? Ё я буда бигиран биёран буд қати бигардан кӯчаода, будпарастош буд қати биян, будора монану дар буд сархам кунан, пеши мачити мода баран я буд монан, ай параш молиться карда. Шумо амира чӣ хел реаксия метиҳен худтон? Амира дар худтон тасаввурот кунед. Ва мо ҳамин кора карда истодем дар ҳамиҷа. Ҳолеам ку ё хап ҳастанд. Чандта навортон биёрум монам? Чандта? Чандта биёрам? Шумо бигӯед, ман ҳам қадар навор меёрам, мемонам то. Дар любой, дар дуруни Макдональдсам намоз хондестем, дар дигар ҷоам намоз, дар дуруни трамвайам намоз хондестем, пеши мошини полициядам намоз хондестем. Полиция кор кардеста, ина тоҷикои хидмат ана биёр, ина нигоҳ кун, ман дар пеши милиса намоз мехонам, мара милиса ҳеҷ чӣ намега. Хай майли, охи ҳеҷ чӣ намега. Ҳамира ҳеҷ чӣ намега, ту накаганӣ. Нака, ҳеҷ чӣ намега. Дар Тоҷикистон ман аст, ина иҷа бибин, Аврупо озодӣ аст, ман намоз мехонам. Майли, озодӣ аст. Ӯ ҳеҷ чиз намега, не ки як одами дигарро ту нороҳат карда истоди шояд. Шояд як одам ҳамон тура қабул надора ҳамин кори тура. Шояд як одам тура бад мебина, не ки қонун гуфта хап мекуна. Нака ҳамиёра нороҳат, нака. Гуфта мегум, не ки фоида намекунам, бозам мардумо гапи хиҷон намекунад. Хулас, ҳамватанои азизи бениҳоят гиромӣ, ман дар ин масъала бигӯем ки фикр назар ма гуфтам ва айб ай мо ҳаст, ира ба кала бигирен, ислоҳ кунен оянда. Бигӯем дар кӯча биромада фарзандои ёро агитировать накунен. Ёра фарзандошон мерава хонаҳо савол мета. Бо бибинен ба ҳамин ҳолате ки ино фарзандошона экскурсия масҷид меоранд, нишон метаҳанд ки ина бибинед мусулмонора гуфта. Мо фарзандомона церковь мебарем, дар Тоҷикистон церковь ҳаст. Мо мебарем ай мактаб фарзандомона рӯзои якшанбе церковьда нишон битем ки чӣ хел ино церковьда бигем молиться мекунанд. Не, ҳа? Не ки ё фарзандошона ку экскурсия рӯзои намозои мода мегиранд, мебаранд фарзандошона, мегӯянд ина мусулмоно, ина хеле намоз мехонанд, ина и хеле аст, ина китобошон аст. Бо то қадри имкон ё бо ҳамун менталитет ва дини мо ва тарзи усули намозхонии мо, шишти мо, тоҳрати мо, ҷои тоҳрати мо фарзандошона шинос мекунанд, ино мебаранд. Не ки мо ин кора намекунем, аммо бозам гӯё ки ё ай мо қарздор аст рафтор мекунем, да? Гӯё ки ё ай мо қарздор аст, мо мусулмонем, дунё ай мо қарздор аст, ҳам хел рафтор мекунем. Не, бародари азизам, биёен эҳтироми ёрам бикунем, эҳтироми зиндагии ёрам бикунем ва ёам эҳтироми зиндагии моро кунам. Намешавад дар даруни метро баланд азон битӣ, намешавад дар ин ҷа кора кунӣ, намешавад дар ҷо кора кунӣ. Аввалин чизе ки ман мегӯям, ки ин мачите ки мо дорем дар ҳамиҷа, ман намерам, последний вақтҳо вообще намерам, чанд сол шид уже намерам. Барои чӣ намерам? Барое ки ман гуфтам: «Э, бародаро, и гирд атрофи масҷидмона бибинен, талхат мекафа, борон мебора, мошин қатӣ мерава». Ҳар ҳама бо мо аврупоиё мошинои қимата кам мегиранд, ҳамаи мо мошини қимат мегирем. Ай ҳамун ҷалоя мегиранд, то центра кашида мераванд. Се бача, ҳаматон биен, як организовать кунем. Шарт нест ящик да пул партоем, шарт нест ҳами эшон эмом бигем, биброя биталбаи мардам, шарт нест мо дини худоро ба гадоӣ рост кунем, шарт нест мо хонаи худоро ба гадоӣ рост кунем. Биёен, биен, организовать кунем, ҳама ҳама мардум худмон байни худмон маслиҳат кунем. Калоно шаванд, ҳиндиё да мусулмонош як калона, тоҷико якта, дигаро якта, чор панҷ нафар калонше маслиҳат кунем, партоем пула, биёрем семента, гирди ҳамира бетонировать кунем, ҷои ҳами стоянкамона бетонировать кунем, чор КамАЗ шағал биёрем, бирезем, бороша бетон кунем, парковка кунем. Церква бира, о, навлави дунёда церквай ку, уҷо одамам намерава. Да як қишлоқ ҳамқа кафел задагӣ, хушрӯ кардагӣ, ҳам брусчатка задагӣ, стоянкао кардагӣ, ҳамаш удобство. Бира, гирди мачита бибин, краскаи мачид рехтагӣ аст. Э, бача, биен, хая камира организ ҳамиам бибинан, охи биган ки беси мусулмоно чӣ қадр культурно аст. Дуруни мачид медурои, бӯи носки мекуна. Э, бача, ха, биен, амира як культурнагимона камтар нишон кунем, як проветриваться кунем, як гуфти ҳамун гапо. Биёен, ҳаминҷа мо ягон хеле освежитель масвежитель ай дили худмон бихарем, биёрем, амира организовать кунем, ҳамин гирд атрофша биё краска кунем, краскаш, биё фундамент кунем, биё иҷаша рост кунем, биё иҷаша рост кунем. Як оина шикаст, 6 моҳ оина шикастагӣ истод, 6 моҳ. Э, эшон ай гуфтара ку, ҳамин ҳазрати домлои ҳаминҷа ку, ай гуфтара данш пашм бировард, ки э, то кай бечорам биталбохӣ, то кай биталба? Мо худ мо ақли рост кардан надошта бошем. Ҳар дофи мерай, домло мега, ки мо аё қарздор шидагим, о, торат кардестен, задестен, гуфти ҳамун гапо. Хай, парто, ҳамуҷа рафти, торат карди, ҳаққи тората партоя. Чи шарта амро эшон бига, шарта ано домло бига мутра. Э, бача, биёен, амира мо бисозем, як одам бибина, ҳавас куна, ҳавас куна, ҳавас қатъӣ кардан дар кори кора. Бира, бибин мачита, мефоратон съёмка кунам, партом. 2 сол баъди дига ку талхат мекафа. Инам бечора ком кадом як камтар гил мешнуна, обод мекуна гирд атрофша. Мегум ку, ман баъзан ҳолатҳо ку мегум: наход мо дини худоро ба гадоӣ рост кунем да, фақат биталбем? Чӣ ба мо сидқа нестем ягонтамон? Чӣ ба мо мачид омадем намозхонӣ, мо дида истодем. Ҳар рӯз мега, ки кай равам ҳамуҷа, амри маъруф, баъди амри маъруф мега, ки бачаҳо, пули свет қарздор шидагӣ аст, як хайр садақа куненам. То кай мо хайри садақа қати пули свет битем? То кай мо хайри садақа қати пули ов битем? То кай мо хайри садақа қати пули торат мона битем? То кай мо хайри садақа қати намедонам? Биёен, мо худомонда определённый цель бимонем, ҳар моҳи, намедонам, 100 злот боша, 100 злот боша, ҳар моҳи партоем, ё намедонам, ҳафтаи, намедонам, биё 50 злот партоем, ҳар ҳафта партоем 50 злот, ҳамин 200 злот мешава як моҳда. Ҷо нест дар масҷида даромада намоз хӯрдан, боло болои одам биромада рафта истодагӣ, ҳам та намоза мехонанд ку, ҳам болои якдигар қатибо мепаранд, қуянворӣ биромадан бирафтан. Хай, бест, биё як культура кунем хидмонда, биёен, як тарзи рафтор кунем. Биёен, ҳамин омадем, ҳар як ҳафта намоз хондем, о, рӯзи ҷумъа шид, омадем, биё ҳамиҷада як 30 злотай, 20 злотай, 50 злотай, 10 долларай партоем дар ҳами ба ихтиёри хидмон. Биёен, як калон шавад, ду се одам ҳамира расписка кунад, биё рост кунем, биё ҳами одамо бибинанд, ҳами мора як ҳавас кунанд, ки бигӯям: бибин, чӣ қадр аккуратныянд, чӣ қадр хушрӯ меянд, ибодат мекунанд, тозакак меоянд, мардум хушрӯ. Ана мошинора боло ба боло мондагӣ, думби якдигарда мондагӣ, якдигарра маҳкам кардагӣ, стражмешка гашта истодааст, штраф карда истодааст, дуруни дарахтодам дуровардагием, болои алафодам бировардагием, мондагием, ҷои положено нест. Ай ҳама аҷибиш медонӣ чи? Як кӯча, ду кӯча усуда агар мошина бимонӣ, мешава, ҷо ҳаст. Не, ҳам бояд тай масҷид биёри мошина, бояд тай масҷида биёри, бимонӣ. Проблемаро медонед, дуруни мачида агар ҳами дуруншда бо медромад ку, мачида ҳам мошина медровардан дурунда, ё барои нишонтиҳӣ мебаранд, ки мардум бибинад, ки ин мошини зур қати омадааст. Ҳама иномарка сувор мешава, охирон моделош қати, баъзеош телохранитель қати меян, намоз мехонанд. Ай тараф, ай тараф телехош места, нам қадар гардан дора, занҷир дора, намоз мехона, ай чор тарафаш телехо местанд, ки ӯ намозша бихона. Телех қати пеши Худо, Худо да ибодат кунӣ, телех қати меоя мардак. Не ки ҳам мачита дида истодааст, ҳамун мошин парковка кардаги ҷоша дида истодааст, кадом аҳвол аст, якташ намекунад. Мо худмон хе пас нишон додем, омадем ва имрӯз мо мехоҳем аки дини Худо дифоъ кунем, Қуръон дифоъ кунем, вағаз кунем, ҷағаз кунем, бизанем як чира, чира бизанем. Аз ҳама дифои беҳтарин билетатуна бигирем, бирен айҷа, набестен, набестен, ҳами алов намезанад. Ман ҳами қадар мефаҳмам. Хонатон обод боша, сартон баланд боша ҳама вақт. Ва Рамзон Қодиров, Раҷаб Тайиб Эрдоған, аввалин проблемаи динӣ, ки мушкилии динӣ дора, и мардуми Тоҷикистон аст. Яъне ӯ золимие, ки ӯ бераҳмие, ки дар дин кардагӣ аст, Эмомалӣ Раҳмон аст. Оли ику я девна, як кӯча, я алкаша, як китоба сӯзонда. Эмомалӣ Раҳмон президент аст. Раҷаб Таиб Эрдоған бигард, як бор навҷа як хитоб ки, бигард, як хитоб ки, чӣ ба и хел аст, бугӯ, чӣ ба хитоб кун, он тараф ма бибинем ку. Барои наметонем тарафо хитоб кардан. Хонатон обод боша. Агар бигем, ки бигем ку, як қопча гап ҳастай. Барои ҳами зиёди бадтон намегум, нагрузкатон наояд саротон. Фикр назартона дар тамоми ҳамин гуфтагиём зери коммент бинависен, ҳақ дорен навиштанда. Фақат ҳақорат бигему гапҳое бигем, ки сексуалӣ нанависен, ки блок мекунам. Оли чанд рӯз шид, блок накардам, як рӯз, як дусе каса блок кардаму оли бояд проверка мекунам, кадоме ҳақорат навиштагия. А як лав гуфти ҳамн гапҳо чорта вазмиш мекунам, мерава тарафи блок. Барои блок накунем, фикр назартона бинависед. Хонатон обод боша. Ман аз ин гуфтаниём ягон грамм рейтинг ё ки шӯҳрат, шан, шараф пайдо кардани нестам. Ма ҳар чизе ки реально буд, ҳар чизе ки ҳаст ва ҳар чизе ки шида истодааст, ҳамун чиза, ҳамун чӣ хеле буд, ҳамун хеле гуфтам. То камбудӣ мо дорем, камбудӣ аз мо ҳаст, иё ҳам доранд камбудӣ ва мо ҳам дорем камбудӣ, ва мо дар инҷа қадр надорем, ҳамун қадре ки саг ё пишак иҷа дора, ки ҳамун чизе ки оз бизаниш, пишака мерава, суд мешай. Гуфтум ку, ина Қуръона сӯзон, суд нашид, баракс защита гирифт, ҳимоя гирифт. Баракс ози ӯ ховай, полиция охранятш мекунад, пул, хӯрокаша, питаниша меёран, ама хел зиндагӣ мекунад. Баракс моро таҳқир карда, дини моро таҳқир карда, бигем, чӣ шид. Ҳозир биро, агар дар пеши ягон як крест бумон, як тахтара просто крест ка аловуш биза, мебаранд, дорд мекашанд, мебаранд, дорд мекашанд. Библия не, инам чуа биги, чуа крест ка, крест биза, дар ҳами мобайни ягон раҳ бимон, бензиниш биза, ҳамун чуа алов сар бите, просто чуви крест алов сарте, як чуа ай лес биги, як дата киндара биги, крест ка бимон, бензин биза, алов сар бита, пага мебаранд, говсудат мекунанд, пага мебаранд, говсудат мекунанд. Ма гарантит метам, ки говсудат мекунанд. Мефаҳме, намера не, ки китоб алов сар додестан, защита гирифта истода. Ҳамин аст, яке аз ҳамун нол будани моро нишон дод. Ҳар гапе буд, ҳар ҳодисае буд, реально гуфти ҳамун гапо ку, на кам, на зиёд, туғриша баротон гуфтам. Хонатон обод боша. Фикр назара бинависед.